ассалому алайкум бародарон, шумо ҳозир дар канали дарси крипта қарор доред. Бародарони азиз, тамошо кунед. И дар момент ма дар биржаи хоби ҳастам. Бародаро, чӣ советом метам? Регистратсия дар ҳамин сайт кунед, вертификатсияро бизгарен, шумо да падарка меоям. Мисол, шумо ҳар рӯз метавонед ки просто периодически бидроен. Вақте ки даромаден, инҷода ҳастае ки просто халявный бал ёки просто падаркои беҳичи. Аз сабаби чӣ вертификатсия мезгарена, просто ҳамин приложенияда ҳар рӯз медроен. ҳозир шонтон метам. ина бародаро, ҳозир бидроя. Тамошо кунем фақат. Агар ҳар рӯз бидроен, хеле 3 рӯз подряд ромагим, 8 рӯз подряд медрои, 80 та премиум метавад, метавонед ки лотереяда истифода баред. Баъд як чизи дигаре дар инҷа ки вақте ки ягон чиз савдо мекунӣ, ҷудаи сандуқда ҳар намуд токен метавонтон. Обычно токени шиба ину метан, хеле вақт шуда буда, шиба ину токени пеши зурай дешеве, хай агар як ба шарти қимат шава бародаро, бурд мекунед. Хай ҳичида хеле хубае. Баъд чикор мекунед? Вақте ки даромаден, шумо просто барои регистратсия чи падаркатон метан. Барои регистратсия кардантон мақсад маи награде. Неҷида ман ҳар чи бурдагим $31 дорум. Любое время метавонам снимач мекунам, мондагишим бо як ала NFT дорум, метавонам савдошон кунам қимат да. Ман ҳозир дар ера мондагим, NFT-ро ман харидагим $10 да, ҳозир где-то 30 чанд доллара. Ами бикови агар $15 дан меои ки нархи асосиш где-то 30 чанд доллара. Бароям бародаро, ҳамида регистратсия кунен. бародаро, баъд як совети дигаатон метам. Кадоме ки намедонад чӣ бихарад, чӣ хеле кунад, чӣ кор кунад, як бародар қати гап задам, аналитики зурай. гуфт ки ҳозир дар момент чӣ хел дидесен, ҳамаи криптовалюта хам бидеса, 2%, 3%, 4%. барои мара як совет дод ки гуфт ки ҳамин 2 ҳафта гуфт бояд гуфт хушу нархи ҳамин токен бихеза. гап задем дар бораи токени REF. ҳозир мехарам бародаро, ма вақт 5%, мисол и рискован не, барои ма 5% номиналам намехарам фақат. Ина бародаро, ма аз мехдам рисковат кардам. Агар кадоме ки намедонам, мисол харидани бошад, ҳамаи сумтонда нахарин ки ин метавонад чӣ хеле қимат шава, ҳам метавонад арзон шава. барои ҳам бародаро риски вазмин накунед. мара бугӯй бародар, ман аз мехдам қати рисковат кардам. ина ишонтон додам, ман дар шотим 100,000 доштам, ина 5,000 рублида харидам. ҳозир просто чикор мекунем бародаро, ира ма камтар гуфта ки мисол ҳамин токен қимат мешавад, токен перспективнее да, қачи гап задем. барои ма амира мефурӯшам бародаро, вақте ки нархаш не ин ҳамиҷа омад бародаро, ҳамаи ами ордерум уже тайёрай. 30% баланд шава басай. ина фурӯшида уже мондагиш ами қимат кишид бародаро, тамом мефурӯша автоматически. ку мебинем бародаро, 2 ҳафта пас чӣ мешава. амир агар барвақттар нархш бихеза, барвақттар мефурӯшим, шишонтон метавонем ки на мисол фурӯхта шуд ба ҳамун нарх. дар ин момент ҳозир медоем дар бораи ҳамин токен, ишонтон медоем ки чӣ токенай чӣ перспектива дорад. неҷа ден ами наваки ганда бисёр фурӯхтанд, барои ҳамун камтар нархш фуромад. ина последний бародаро, 1 ҳафта, ина фақат бромесасни боло. ина 2 ҳафта пешани ҳамин ҳараката карги бада. хеле нигоҳ кунем агар бародаро,
ина поён 33 чанд буд. Я ҳаракати блок кард, қариби 1 ҳафта дар як ҷои истод. Бо я ҳаракат кард, ози бо где-то я 3-4 рӯзи дига дар ҳамиҷа бояд примерно бестада. Баъд бо я пампи дига мешавад 40% ангани бихеза. Бас ай мода мо ҳами 30% фоида бинем бародаро. Мода бисёр даркор нестай. Мода ҳами гуфтам наоси баъд балои ҷон меган. Барам 30% бифурӯшем. Ман ай токен дорум бародаро. Ман ай токен уже барвақт харидагӣ меи не ҷода будам да харидагӣ будам. 50 даже 50 ани кам буд даже харида будам. Просто наваки гапзан гуфт ки и токен гуфт минимум гуфт то 0.1 цента мехезада. 0.01 цента гуфт мехезан. Барам гуфт бихарен. камта барои шуморо маълумот доданда ки ами токен ҳаста, ами просто и уже бародаро худаш уже хеле хамидагия нархи асосии пешинаш агар бародаро бинен 6 цент короче спокойно 6 центи баланд фурӯхта шидагия. Барои мози бародаро қариб 90 чанд фоиз хамидагия. Бародаро кадомит ки мисол намедонед чиро инвестировать кунед, чи бихарен, якм чизи сахта биткоина бихарен. Чихе ки дед ма 5% сумма чира харидам. 5% суммада ами токен харидам. Бо амиран лимит монум ки камтар бихеза бифурӯшумаш. Барои он бародаро ма да дига криптовалютам дига биржада дорум ами криптовалюта ма да бисёр даркориста. Просто барои дидани шумо, барои фаҳмидантон иншоалло бизгар агар снимат мекунем ишонтон метим ки ма ами чиза ина қиматтар фурӯхтам зафиксировать кам фоидама. Барои он бародаро барои чи биржаи хоби советон метам. Биржаи хубай ай чи сабаб хубай? Якмаш подарка дора, центр наградимаш листинг дора. Листингда мисол ма мефурӯшам ами криптовалютара мехарам мефурӯшам, мада кристалл метан. И кристалло да метавонам ки 30 кристалл қатӣ да делистинг инеҷада инади присоединиться наснеге 30 мети присоединиться мекунӣ. Мисол участникош бисёр 12000 участник доран. Миё где-то 1000 одам 2000 одам ҷамъ мекунанд, ёки 500 одама мисол $1 агар битан бародаро $1 просто так ше зурайда ма мисол даҳамиҷа оли насиб боша я $1000 мемонам, я мефурӯшам мехарам $10000 да гӯё савдо кардагим туда обратно метавонам як гала кристалл да ҳамаи айдропо участвовать мекунам да. Барои он бародаро регистратсия кунен. Просто ман прости гап чи ба видеои ма вақти камай тез гап мезанам, бисёр чизоро намефаҳмем бародаро. Вале подписчик бисёр ҷамъ шава. Худо хоҳад баъд майда када озодона ҳар як чиза хушрӯ када шуморо мефаҳмонам. Барои чи? Барои ки бародаро ози подписчик камай смысл нест ма видеое ки ним соат 1 соат 2 соат кунам. Шумо аввал подписатсия кунен, подписчик бисёр ки ҷамъ шид, просмотр кишид, группада ки бисёр шидем, баъд иншоаллоҳ видеои чотки када филметам хушрӯ фаҳмонда. Чи саволе дорем метавонед саволаро ҷавоб бидем. Баъд як гапи дигаш дигае ки имрӯз биткоина дар рекорди Гиннес даровардан. Барои чи сабаби ки чизи қиматай баъд площадкаи калон ҳуйкаги ози дар момент электрон нисед. Барои он бародаро фромӯш накунен, подписатсия кунен, лайка биҷиқен бародаро. Фақат ждатнен иншоаллоҳ видеои тенҷ ҳар ҳафта 2-3 даже зиёд мебурем. Барои он бародаро вале насиб боша оянда дар бораи биржои дига гап мезанам. Озирашда ай Binance-да рости гап ма ира бисёр савед медиҳам, барое ки и площадкада оли Binance ҳар каса раҳ наметада. И площадка любой токена қариб меёвӣ. Беғайр аз и бо розыгрыш пока криптовалютаи ёшай, биржаи ёшай чизош осонай, чизоро бурд карда мешавад, бисёри чизоро бурд карда мешавад. Барои он бародаро да ами ози да биржаи хоби регистратсия кунен. Просто ман намегӯш магӯ чи бихарен, регистратсия кунен ки бошад ба номтон. Ами биржа оянда я сум партоен ягон чи харидан шавен, ждат намекунен 2-3 рӯз ки вертификатсиятон бизгара. Ози регистратсия кунен, ҳамаро ништяк вертификатсияро бизгарен. Бародаро дар канали Telegram подписатсия кунен, фаромӯш накунен. Худо нигаҳбонтон боша.